салом, нашри хабариро бо таҳаввулоти тоҷикистон ва ҷаҳон аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз ҷумъа 10 апрели 2020 сол аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон бо президенти ҷумҳурии ӯзбекистон шавкат мирзиёев гуфтугӯи телефонӣ анҷом додааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ба ҷониби ӯзбекистон барои кӯмаки башардӯстона ҷиҳати пешгирии паҳншавии коронавирус арзи сипос намудааст. маҳсулоти ниёзи аввалия ва маҳсулоти тиббиву доруворие ки ӯзбекистон фиристод барои мо дар шароити мураккаби имрӯза хеле муҳим аст ва нишонаи анъанавии тӯлонии дастгирии мутақобила мебошад ки халқҳои моро боз ҳам ҳамчун дӯсту бародар ба ҳам муттаҳид мекунад, омадааст дар хабари дафтари матбуотии президенти тоҷикистон. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ёдовар шудааст ки мардуми тоҷикистон ва ӯзбекистон ҳамчун ду ҳамсояи наздик дар тӯли асрҳо ба ҳамдигар кӯмак мекарданд. сарони давлатҳо ҷараёни рушди устувори ҳамкироии тоҷикистону ӯзбекистонро дар доираи шарикии стратегӣ қайд карданд. зимни мубодилаи афкор оид ба буҳрон дар иқтисоди ҷаҳонӣ ва тамоилҳои хавфноки таназзули нави вируси корона ҷорибҳо оид ба вазъи ду кишвар дар заминаи таҳдиди пандемия табодули назар карданд. ҳар ду роҳбари давлати ҳамсоя дар бораи амалиёти муштараки мақсаднок барои рафъи буҳрон ба мувофиқа расиданд. ёдовар мешавем ки як рӯз қабл ба душанбе аз тошканти ӯзбекистон қатораи борбар бо 18 вагони ҳомили кӯмаки башардӯстона аз номи мардум ва ҳукумати ӯзбекистон расид. нашри хабариро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. агентии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ таҳти унвони озуқаворӣ барои сулҳ ба тоҷикистон 56280 килограмм маводи озуқаворӣ ба маблағи зиёда аз $171,000 интиқол додааст. тибқи иттилои сафорати амрико дар тоҷикистон, кӯмак дар байни зиёда аз 100 муассисаҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла муассисаҳои тиббӣ ки дар он ҷо шаҳрвандон дар робита ба пандемияи вируси COVID-19 дар карантин мебошанд ва ба дигар бемороне дар муассисаҳои тиббӣ бистаришуда тақсим карда мешавад. инчунин муассисаҳои тиббӣ, бемориҳои сил, саратон ва бемориҳои равонӣ, ҷамъияти ҳилоли аҳмар дар ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ аз ин кӯмаки башардӯстонаи амрико баҳраваранд. дар маҷмӯъ ба зиёда аз 33,000 нафар эҳтиёҷмандон кӯмаки ғизоӣ дастрас карда мешавад. гуфта мешавад ки маҳсулоти озуқаворӣ ҳамчун кӯмаки башардӯстона аз амрико дар ҳаҷми 56280 килограмм бо маблағи умумии $171,000 интиқол дода шудааст ки аз маҳсулоти ғизоии аввалиндараҷа, сабзавоти хушкшуда ва донагиҳо, хусусан маводҳои лӯбиёгӣ бой аст ки ба витаминҳо ва минералҳо метавонад ба беморону дардмандон тавон бабахшад. тақсими маҳсулоти озуқавории амрико дар тоҷикистон ҳамчунин ба муассисаҳои иҷтимоиву тавонбахшӣ ва хонаи пиронсолон низ дар назар аст. гуфта мешавад ки аз оғози соли 2007 инҷониб агентии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ таҳти унвони озуқаворӣ барои сулҳ ба тоҷикистон қариб 700 тонна кӯмаки озуқаворӣ ба маблағи зиёда аз $1.3 миллион интиқол додааст. идомаи хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад ки то ба ҳолати 8 апрели соли ҷорӣ дар муассисаҳои тиббӣ ва истироҳатии кишвар 7257 нафароне ки аз хориҷ вориди ҷумҳурӣ гардидаанд таҳти карантин қарор дода шуданд ки то ба имрӯз 5243 нафари онҳо аз карантин мураххас шуда, боқӣ 2014 нафари дигар давраи карантинии 14 рӯзаи худро сипарӣ мекунанд.
илова карда шудааст ки вазъи ҳамаи онҳое ки дар карантин рухсат шудаанд ва нафароне ки ҳоло таҳти карантин қарор доранд қаноатбахш буда ҳеҷ нишонае аз гирифторӣ ба бемориҳои сироятӣ дар бадани онҳо дида намешавад. Гуфта мешавад ки чораҳои пешгирикунанда аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ дар ҳама муассисаҳое ки равои шаҳрвандон зиёдаанд амалӣ гардида, чунин муассиса ва ё корхонаҳо аз рӯи ҷадвали хосе тасдиқшуда бо маҳлулҳои махсуси безараргардонӣ мешаванд. ҳамчунон дар назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи тоҷикистон телефони махсус таъсис дода шудааст ки шаҳрвандон метавонанд шабонарӯзӣ дар сурати эҳсоси беҳоливу бемадорӣ ва ё нишонаҳои бемориҳои сироятӣ ё гирифтани маълумот оид ба роҳҳои пешгирӣ ва паҳншавии вируси корона бо шумораи 511 занг бизананд. инчунин вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи тоҷикистон таъкид мекунад ки то кунун дар кишвар хушбахтона ягон ҳолати гирифторӣ ба вируси коронаи навъи COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. аз тоҷикистон ба вазъи ҷаҳон назар мекунем. оксфам, як иттиҳодияи байналмилалии паст кардани сатҳи камбизоатӣ, аз роҳбарони ҷаҳон даъват ба амал овардааст ки як қатор чораҳои пешгирӣ оиди оқибатҳои вазнини иқтисодиро бар асари пандемия аз коронавирус таҳия кунанд. созмони ҷаҳонии оксфам ҳушдор додааст ки паҳншавии коронавирус ба тақрибан 5 миллиард одамон дар кураи замин камбизоатиро меорад. дар гузориши рӯзи панҷшанбе нашршудаи ин созмон омадааст ки кишварҳои сарватманд дар давраи буҳронӣ омодагии худро барои сарф кардани $1 триллион барои дастгирии иқтисодии худ нишон доданд. айни ҳамин кор барои кӯмак ба кишварҳои дорои иқтисоди паст бояд анҷом дода шавад, таъкид мекунад созмони ҷаҳонии мубориза бо фақр оксфам. идомаи хабарҳои рӯзро шумо мустақиман мешунавед. пас аз гуфтушунидҳо, кишварҳои узви ОПЕК, тавлидкунандагони бузурги нафти ҷаҳонӣ, нияти кам кардани истихроҷи нафтро то ба 10 триллион баррел дар як рӯз тасдиқ карданд. тибқи ин санад, Русия ва Арабистони Саудӣ ҳангоми иҷрои созишномаи нави ОПЕК аз моҳи май то охири моҳи июн мебоист дар як рӯз назиёда аз 8,5 триллион баррел нафт истеҳсол кунанд. хабар медиҳад РИА Новости. аз оғози моҳи январи соли 2021 то апрели соли 2022 кишварҳои узви ОПЕК ӯҳдадор шуданд ки истихроҷро 60 миллион баррел кам кунанд, ки ин 14% аз моҳи октябри соли 2018-ро дар бар мегирад. дар охири ҳафтаи гузашта президенти Русия Владимир Путин эълон кард ки Русия барои созишҳо оид ба коҳиши истихроҷи нафт омода аст, агар дигар кишварҳои тавлидкунандагони нафт ӯҳдадориҳои худро иҷро кунанд. суханронии Владимир Путин пас аз он буд ки нархи нафти Русия дар як ҳафтаи охир то ба $10.5 барои як баррел коҳиш ёфт. бо чунин арзиши нафт Москав амалан даромади буҷаро ба даст намеорад ва ширкатҳои нафтӣ бо зиён фаъолият мекунанд. пеш аз поён рафтани нархи нафт, Русия аз гуфтугӯ дар бораи коҳиши истихроҷи нафт худдорӣ кард ва ба ин далел қарордоди истихроҷи нафтро қатъ кард ва дар бозори нафт ҷанги нархҳоро ба вуҷуд овард, ки ин ба зарари худи Русия анҷомид. дар давоми як рӯзи охир дар Русия 18 нафар аз коронавирус фавт диданд ва шумораи умумии ҳалокшудагон аз ин вирус дар Русия ба 94 нафар расид. дар сартосари Русия дар давоми як рӯзи охир 1786 ҳолати сироятёбӣ бо вируси корона ошкор карда шуд, хабар медиҳад ситоди амалиёти назорати сироятёбии вируси COVID-19. тибқи омори мавҷуда, рӯзи 10 апрел шумораи умумии мубталоён ба коронавирус дар Русия ба 11917 нафар расид. ҳодисаҳои нави сирояти коронавирус дар 57 минтақаи Русия ошкор карда шудааст. ба гуфтаи масъулон, аксарияти беморони гирифтори коронавирус дар Москав ба қайд гирифта шуданд. дар давоми як рӯзи охир ин беморӣ дар Москав дар бадани 1124 нафар беморон
муайян карда шудааст. дар як рӯзи охир дар шаҳри санкт петербург вируси коронаро дар бадани як сокини 35 сола ва дар вилояти ульяновск низ дар бадани як сокини 34 сола муайян шудааст ки табибон вазъи ҳардуи беморро ваҳим арзёбӣ мекунанд. дар давоми як рӯзи охир дар русия 18 нафар аз коронавирус фавтиданд ва шумораи умумии фавтидагон ба 94 нафар расид. ҳамзамон табибон тавонистанд 795 беморро аз ин вирус шифо бахшанд. ба гуфтаи шаҳрдори Москав Сергей Собянин, имрӯз беш аз 31 кормандони соҳаи тандурустии шаҳри Москав дар мубориза бо коронавирус ҷалб гардиданд. шумо нашри хабариро мустақиман шунида истодаед. мусобиқаи UFC 249 ки рӯзи 18 апрел бояд бе ширкати Ҳабиб Нурмагомедов баргузор мешуд, бино ба сабаби пандемияи коронавирус бекор карда шуд. Президенти UFC Дана Уит хабар дод ки мо омода будем ки ба ҳар қимате ки набошад ва дар кадом гӯшаи дунё ки набошад ин мусобиқотро баргузор кунем, аммо бо тавсияҳои созмони ҷаҳонии тандурустӣ роҳ овардем ва ҳамчунон ба мо аз сатҳи боло занг заданд ва хостори лағви муҳорибот бино ба сабаби вируси корона шуданд, қайд кардааст раҳбари UFC. гуфта мешавад ки ҳоло ҳамаи размгарони ширкаткунанда дар ин мусобиқот расман аз лағви он огоҳ карда шуданд. вақт ва макони баргузории мусобиқот бо тавсияи мутахассисон муайян карда мешавад. ёдовар мешавем ки дар аввал дар мусобиқоти UFC 249 размгар аз Русия Ҳабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсон бояд қуввозмоӣ мекарданд, аммо баъдан бино ба сабаби дар Русия карантин будан ва қатъи парвозҳо ширкати Ҳабиб Нурмагомедов дар ин мусобиқот қатъ шуд ва ба ҷои ӯ дар ин муҳориба бо Тони Фергюсон ҷасти гаҷи бояд ки ба майдони ҷанг мебаромад. шумо хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. моро ҳамроҳӣ кунед. саломат бошед.